با ҳама салом дӯстон, шумо ягон маротиба ба худ савол гузоштед ки баъд аз мурдани кити калони баҳрӣ бо ҷасади ӯ чӣ рух медиҳад? Фикр мекунам ки не. Ба ин хотир имрӯз мо суҳбат мекунем дар бораи китҳои калони баҳрӣ, зарар ва фоидаи онҳо баъд аз маргашон. Ин аст барномаи мо. Рафтем. китҳо ин яке аз ҳайвонотҳои калонтарини баҳрӣ буда тамоми умри худ афзоиш ва тараққӣ мекунанд. На танҳо тараққии ҷисмонӣ, балки тараққии оилавӣ. Вазни кити калони баҳрӣ қариби 160 тонн ва дарозиаш то 30-33 метр афзоиш меёбад. Олимон қайд карданд ки китҳо ин ҳайвонотҳои донандаи сирри асосии умри дарозбинӣ мебошанд, чунки кити баҳрӣ қариби 200 сол умр мебинад. Вале олимон то худи ҳозир муайян карда наметавонанд ки аз чӣ сабаб ин ҳайвонотҳои барҷаста мемиранд. Инак баъд аз мурдани кити калон бо ҷасади ӯ чӣ рух медиҳад? Ҷасади кити калони баҳрӣ баъд аз мурданаш одатан ба чуқурии баҳр фурӯ меравад ва барои дигар бошандагони баҳрӣ ғизо мешавад. Аммо ҳастанд ҳолатҳое ки ҷасади кити калони баҳрӣ мисли пуфак дам карда ба соҳили баҳр ҳаракат мекунад. Ҷамъ шудани метан ва дигар намуди газҳои таҷзияҳӣ дар даруни кит ин сабаби дам кардани ҷасади кит мебошад. Бинобар ин ҷасади кит рӯи об мисли пуфаки калон боло мемонад, ки аз паҳлӯ монанди киштии ҳавопаймоӣ мебошад. Агар шавад ки чунин ҷасади пуфакмонанди кит ба соҳили баҳр ҳаракат кунад, дар ин ҳолат ин хело хатарнок аст, чунки ин ҷасад мисли бомбаи водородӣ мебошад, ки метавонад дар ҳар як дақиқа ё ин ки лаҳза ногаҳонӣ бикафад. Бинобар ин ҳангоми ёфтани чунин ҷасади калон дар соҳили баҳр махсус кормандони баҳрӣ омада барои бехатар кардани атрофи соҳил шиками китро чок карда гази онро аз даруни кит мебароранд. Аммо ҳастанд ҳолатҳое ки ҳангоми буридани шиками ҷасади кит гази он тез берун баромада мекафад. Барои умуман бехатар гардонидани соҳили баҳр ва нарасонидани зарари он ба одамон, чунин ҷасадро аз соҳили баҳр дур бурда мекафонанд. Баъд аз ин ҷасади кит оҳиста оҳиста фурӯ меравад ба чуқурии баҳр. Сараввал ҷасади кити калон ғизои акулаҳои сафед мешавад. Аз хӯрдани кит акулаи сафед метавонад қариби 20-25 рӯз хӯрок нахӯрад. Баъд аз акулаҳои сафед ҷасади китро акулаҳои майдаи кабуд мехӯранд. Вақте ки акулаҳои кабуд аз хӯрдани кит сер мешаванд, онҳо метавонанд ки 2 моҳ ҳеҷ чиз нахӯранд. Баъд аз якчанд рӯз боқимондаи ҷасади кит ба чуқурии баҳр ба замини он мерасад, ки ҳатто дар ин ҷо ҳам ин ҷасади кит барои дигар моҳиёи баҳрӣ ғизои хело калон аст. Баъд аз хӯрдани ҷасади ин кити калон қариб аз ӯ ҳеҷ чиз намемонад ғайр аз устухонҳои ӯ. Аммо ин ҳам барои ҳар гуна крабҳои баҳрӣ хело хӯроки болаззат мебошад. Аммо ҷамъшавии крабҳо диққати дигар моҳиҳоро ба худ ҷалб мекунад, асосан моҳиҳои сиёҳ бо номи сабл. ин моҳиҳои сиёҳ ҳаракати шиноварии болоӣ доранд, ки аз дигар моҳиҳо хело фарқ мекунанд. Бо сифат ва ранги аҷоиби худ охирин гӯшпораҳои китро ғизои худ мекунанд. Дӯстон, дидед, баъд аз мурдани кит зарари он қадар зиёд нест, аммо фоидаи он барои дигар бошандагони баҳрӣ хело бисёр аст. кӯтоҳи гап гӯем, оши наҳор барои ҳама. Дар ин ҷо бошад ман бо шумо хайри хуш намекунам, фақат мегӯям то дидор. Ҳама вақт дӯстдори ҳайвонотҳои ҷаҳон бошед. хайр.